бошандагони кулоб аз зиёд шудани сагҳои дайду ё велгард шикоят мекунанд. чун ин сагҳо наздик ба 800 нафар аз ҷумла як кӯдакро дар ин ҷо газида тандурустии онҳоро зери хатар гузоштаанд. дар як ҳодиса 4 саг нобуд карда шудаанд, вале мақомот мегӯянд ки онҳо ҳуқуқи нест кардани сагҳои бесоҳибро надоранд. рости гап мо ҳуқуқи нест кардани сагҳоро надорем. ин талаботҳои мо мисол қонунгузории мо иҷозат намедиҳад ки мо сагҳоро нест кунем. баръакс бояд мо ҳимоя кунем. дар қонунгузории мо гуфта шудааст ки ҳар як шаҳру ноҳия бояд ҷойҳои махсуси нигоҳубини сагҳоро ташкил кунад. аммо то ҳол дар ин минтақа макони нигаҳдории чунин сагҳо муайян карда нашудааст. одамоне ки ҳадафи ҳамлаи чунин сагҳо қарор мегиранд муддати зиёд зери назорати беҳдоштӣ хоҳанд буд. охирин осебдида як кӯдаки хурдсол буд ки моҳи ноябр саги велгард ӯро газид ва ба саломатиаш осеб расонд. вақте ки аму кӯдака саг мегирад во чихел муроҷиат мекунанд, мактуб наёмад. баъд вақте рӯзи охироне ки аму кӯдак касал шид, мо огоҳ шидем. мо рафта зиёда 300 сар ҳайвони калони шохдору як 18 сар саг ҳамин мисол дигар чорвора бар зидди ҳамин касалӣ пешгирӣ кардем. дар шаҳри кулоб ба 750 саг шиноснома дода шуда 217 сагро барои гирифтор нашудан ба бемории ҳорӣ эм кардаанд. вале масъалаи сагҳои дайду ҳамоно ҳал ношуда боқӣ мемонад. сокинон мегӯяд бояд барои онҳо паноҳгоҳ ё ҷойҳои махсуси нигаҳдорӣ муайян карда шавад. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, кулоб.